Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, дар имрӯза видео ман мехоҳам рӯҳи шуморо болида гардонам. Ана инамуд зебоиҳоро нишон тиҳам, нархоша гап занам. Ана ё 200 сомонӣ, анаму зардаш, ино бижутерияян. Ана ин нуқра бурино, ин нуқра нестай, бижутерияям, 2 соли гарантия доран ино. Ана ино 70 сомониям, як ажрелияш 70 сомон. Анами поёнаш якташ 70 сомон, баъд анай бологишам 70 сомон ажрелия. Ана гӯшпоро дора, ё 30 сомони ангӯшпорошон. Амихе дӯстони азиз, ана ин цепочкадорш бошад 200 сомон. Баъд як чиз дига дӯстони азиз мехоҳам ки агар хоҳед шумо анами мара дастгирӣ кунед, ами видеои моро поделиться кунед ки мо камака каналмон пеш рава. Лайкро низ фаромӯш накунед, подписаться кунед, беҳад аз шумо миннатдор ҳастам. Ана инаму дӯстони азиз бинед диадемаҳо ё инем ки корона мегӯянд. Анамино 200 сомонӣ нархи фурӯшуш. Ана ажрелиҳо ҳастай бинед 200 сомон, 250 сомон. Иҷа мара хоҳиш карда буданд ки бижутерияҳои қиматтаракам нишон тиҳед. Барои ҳамон ман имрӯз тасмим гирифтам ба шумо пешниҳод кунам. Анами намуд диадема, анами намуд коронаҳора ира бинед чӣ хел хушрӯанд. Нархҳои ино анами 200 сомон, 250 сомон, 300 сомон. Ҳамхел нарх дора. Ира бинед чӣ хел хушрӯай, калиеҳои хушрӯ, комплектҳои хушрӯ. Баъд ана и дутае ки ҳаст зард, коштило дора диде. Анамино кати цепочков, гӯшпорошон бинед чӣ хел хушрӯанд. Ино агар ами комплект бигирӣ 500 сомонай. Анамин коштилош, ами коронаш, анами цепочкаи дароз, ажрелияи дароз меган ё чӣ меган. Анамино ҳамаш кати гӯшпору дигар чизош 500 сомонӣ. Ёдовар мешавам и дар якум дарвозаи Корвон, тарафи Мираж, Рияди Охирон анами чизо фурӯхта мешаванд. Ана бинед инҷа чӣ хел хушрӯанд. Иҷа даям коронаҳову диадемаҳо ҳар намудош ҳастай ки ҳар яки шумо бевосита омада бинед, тамошо кунед. Боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. Духтаракое ки дар оянда шумо арӯз шудан мехоҳед, ина бинед. дӯстони азиз, ана миёро тамошо кунед. баъд ҳамин диадемаҳои арзонам доранд, 100 сомона, 120 сомонаам доранд ва ё майдатарай. Ана инҷа майни гӯшпороро хостум ба шумо пешниҳод кунам. Иноям гарантия доро гӯшпорояй. Нархи ино 12 сомон. Як гӯшпорош 12 сомон. И ҳаррӯза да истифода мебарӣ. биёй. Рангшон сафедай, баъд маҳкамкунакаш англиски замок чӣ хеле ки мегӯянд. Ана бинед. Ана инҷа комплект тиллои зард ям бижутерия бинед. Ино нархошон 25 сомонӣ. И чала дора ва гӯшпор дора. Ана бинед. 2 сол гарантия додагӣ ҳаст гуфта навистагиай танаями коғазакода. Ана инҷа бо дигар намудошам аст. ман шумода ҳозир пешниҳод мекунам бинед. ана инҷа бинед чӣ қадар ваёш хушрӯанд. жемчуг дораву ана ям сафедое ки ман шумода пешниҳод кардам ҳозир. ана и версачи монанд дора. ям замокош англискияй комплектан. анами дамино ҳамаш 25 сомонӣ. дӯстони азиз, рангҳои ё ва ям зардан. зарди нами ранги итальянскаи золота меган, ҳам ранги амо. ана ин нусхарам бинед чӣ хел хушрӯай. шахсое ки мехоҳед марҳамат омада харидорӣ намоед. ана ин 30 сомонай. И дар инҷа кулончик дора, чала дора, сепчка дора. инҷа камакак нохулайтарай гирифтанаш. барои ҳавай манам хе шумода нишон дода истодам. баъд боз аз анамин намудастай. инамичам хушрӯ. иям гӯшпор дораву кулон дора. нархи амин
25 сомон. Ана ин намуд комплектам хушрувай дӯстони ман. Иноям анам хел кулон дорану гӯшпор доранд. Баъд ози ма бо чаладурушам нишон метим. Шумо бинед баъзаи ҳамино чала доранд. Ҷои анаму кулонда комплекташ аз чалаву гӯшпор иборат аст. Ана ин намудо чала доранд. Бинед бо ана ин гӯшпорои тоқа аст 20 сомонӣ. Ана бинед чӣ хушруванд. Сабукай вазнаш беҳад сабукай. аз ана ино нусхои ранги нуқра кардагӣ ҳастанд. Иноям комплекти гӯшпору чала ҳастай 25 сомонӣ. баъд аз ана ино ҳастай 30 сомонӣ чалаву гӯшпор. ана ин намуд ҳастай 25 сомон. бинед дӯстони азиз, ана ин намудош иям 25 сомона. ин намудош чала дора. ана яки бирӯзаяй вай чала надора, кулону гӯшпорай. ана ин намуд бинед. аз ана ин ҳаст 35 сомона. иям беҳад хушрувай гӯшпор дора, чала дора. ҳами комплекти ҳами. хулоса дӯстони азиз, шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат биёед якум дарвозаи Корвон, тарафи Мираж, рядои охирон. ана иҷа бо инам ҳамин якум дарвозаи Корвон, тарафи Миража, и дуюм ё сеюм рядай. анамин мағозача, анамин дуконча. ана бинед чӣ қадар чизои хушрӯ дора иҷаям. ино 25 сомонӣ. анами гӯшпоро ҳамаш сангчои сваровски меган. ҳам сангчо кати оро дода шидагиай. чанд нусха дора. набинед бижутериёи фасон дидед. ин маҳкамкунакое ки ина ё нишон дода истодам, ино ваян гвоздочка хеле мехчаакайда. чиқа хушрувай. иям ами рангош қа хушрӯ дар телефон наомадастай, вале ай наздик ин амин рангош намудош беҳад ва беҳад хушрувай. боварӣ дорум ки ба шумо писанд меояд. шахсое ки ҳамин духтаракои аминора истифода мебаранд, боварӣ дорум ба шумо ба таби дилшон меоя ҳамин чиз. ана ин тараф бубинед. ана ин нусхои нуқрабарино ҳастай. иноям ҳамин нархошон 25-30 сомон. набинед чиқа хушруванд. ин ранги анамун нуқраое ки пеш буд, ами барои ранги ҳамун нусхои ҳамаро дода шидагиай, сохта шидагиай. ана мехоҳед дӯстони ман бинед. баъд омада харидорӣ кунед. ози дар ин дукон беҳад интихоби васеи гуногун чизо ҳаст. ма ози шумода нишон метиҳам. ана ин намуд поёна бинед. ино варадникан барои яъне гребонан барои нами куртаҳо. ира ҳам ба куртаҳои русӣ шумо метавонед бандед, ҳам метавонед дар куртаҳои тоҷикӣ оротиед. анами варадникое ки гул доранд ку. ана иҷа бинед сиёш аст, кабуташ ҳастай. нархҳои ино ҳар хелай дӯстони азиз. аз анамин 35-40 сомона то 70 сомонара анамин ороишот ҳаст. бисёриҳо ман медонам ки ҳамин чизора мегиранд, дар мисол якташа мегиранд, дар чанд курта истифода мебаранд ва ҳамаи ҳамин куртаое ки ира мебанди пешашда зебандаяй. ира бинед дар инҷа ҳам нусхош ҳар намуда ҳаст. ана инҷа сафедош аст, бирӯзовый ҳаст, сиёҳу зарду баъд жемчугдорош ҳаст. бинед нархҳои ё ҳар намуда 35, 50, 80, 70 анамхе нархҳо дора. касое ки мехоҳанд ана омада харидорӣ кунед аз анамин мағоза, аз анамин нуқтаи савдо. ана ин сиёша бинед чӣ хушрӯай. баъд анаминора ман дар чанд нафар дидагӣ ҳастам ки ҳамин нусхаое ки нигинаш камтаракай камакак евростилен ва ёра бо чӣ мепӯшанд. анамин кофточкову анамин куртаҳои русиям мепӯшанд. хушрӯ метобад.
ором метианда киртара намудша дигар мекунад. Ана ин намуд ваё ҳастай. Ира бинед сураташда нишон дода шудагиай. Абадок меган ина повязка меган ана мин намудо ҳастай. Ино аз амин рости гап дар бозор ҳама ваёш ҳаст, материалош ҳастай, ҳаст шолкаш, ҳаст камакак материали хушрувуш. Инҷада ё 10 сомониянд. Баъд бозорда шумо 5 сомаву 3 сомашам пайдо карда метавонед. Вале дар амин мағоза ино амин бори гуанҷура меёранд. Ҳама чизош чихе гӯем паделка неста, чизои нағзи ки дар бозор дигар амин намуда ёфт карда наметонед. Ана иҷара бинед чихе хушрӯанд. Баъд бисёри чизоям меёра дар интернет магазини Россия вақте медрои интернет магазиношда ана мин чизо ҳаст дар анҷо фурӯшда бо нархи камакак баландтар. Инҷада ман нишон додам. Ира ҳамчун резинка мекунанд духтаро, ҳамчун абадок ва дигару дигар чиё метавонанд истифода баранд. Ана дӯстони азиз, дар инҷа ман мехоҳам ана ми чолбандакора нишон диҳам, чӣ хеле ки мегӯянд. Дар инҷа 10 тага чолбандак дора, баъд 2 тага дора. Ана 10 тагош дӯстони ман аз 10 сомона то 15 сомаяй. Ана бинед ҳар намуд. Ана ин намудош аллакай калонай 2 тагая. Ино вай то 30 сомон 35 сомонае нархошон. И вобаста байнамин ороишоти муҳраҳошай, байнамин риштаяй, агар ришта шибхи ғавси хушрӯ бошад, нархш баландтарай. Вале амин нархи миёнаша шумо донед ки нархошон анамин 10 сомон то 30-35 сомонара анамин намуд чизора шумо пайдо карда, дастрасӣ карда харида метавонед. Ира бинед чихе хушрӯбанд ино. барои фарзандони мо, барои духтаракое ки мехоҳанд майда бофӣ кунанд. Бинед ана ин намудшам аст. Иш вай дора, овоз дора. Ишам 10 донаш 10 сомонай. дӯстони азиз, ман нархи хунавои амин мағозара гуфта истодам. баъд шумо омада бо шумо метавонед нарх кунед, шояд арзон шава. ана ин намудо 30 сомониянд. Бинед 2 дора, ана мин намуд 30 сомонай. ана ин намудора бинед, ин 10 дора 15 сомон. нами муҳораш чӣ қадаре бисёр боша, амон камакак нархиш болотарай. ози бо дигар намуд чизора ма шумода пешниҳод мекунам. бинед шумо ана вай зажимои калона бинед дӯстони азиз, зажимои рангаи калоне ки ҳаст дар анамун боло. ана аз наздик нишон додам. ино беҳад калон ҳастанд. чӣ хеле ки дар бозор мефурӯшанд мисли вайневу ин калонай. нархҳои ино 17-18 сомониянд. анамин зажимое ки лента доранд аз 3 сомона то инами 17-18 сомонара ҳаст дар фурӯш. ина боварӣ доред дӯстони азиз, мисли як тупи калона ями калониш. ана ин намудо ҳастай 5 сом 10 сомон. ира духтарако ба фикрам бисёртар барои наврӯз, барои намхел рӯзои ҷашн харидорӣ менамоянд. ана бинед ё ки барои ягон сурат гирифтан. ана инҷа бинед дӯстони азиз, иҷадам ажрелиҳо ҳар намудаш ҳастай. ҳаст дар инҷа 35 сомона, 45 сомона, 60-70 сомона. ана мин ажрелиҳора бинед. шумо да ман ами нархҳои миёнаша гап мезанам ки шумо ҳисоботона туғри кунед. мисол чӣ хеле ки мегӯянд расчётатона гиред барои хариди ҳамин чизо агар харидор бошед. баъд омада метавонед аз бозор дарёфт карда, аз анамин якум дарвоза дарёфт карда харидорӣ намоед. ози ман шумода бо дигар намуд чиза нишон метиҳам, пешниҳод мекунам. ана ин намудо ҷокер меган, чокер меган. ана мин намудо барои гардан. ман рости ҳамин чизора бисёртар мебурдум аввал барои фурӯш. клиентои ҳамин муштариҳое ки рӯз ҳастанд бисёртар ҳамин чизора мегирифтанд.
аз ҳама интихоби калон дар ҳамин мағоза ҳаст. Нархошон 10-15 сомониян ҳамин чизора. баъд ҳамин чокиро ҳаст арзонои 1 сомонашам ҳаст бозорда 5 сомона 3 сомона. вале ин ҳамин борое ки дар инҷа ҳаст ҳамин чокиро дар дигар мағоза ма дидагӣ нестум. рости гап дӯстони азиз, бинед чӣ қадар чокиро интихобшон васеяй, намудошон гуногун ҳастанд инҷада, ки шахсоне ки мехоҳанд аз ҳамин чизо истифода баранд ё ки ба касе тӯҳфа кунанд, марҳамат биёед ҳамин якум дарвозаи Корвон. масъалаи доставка дӯстони азиз, ҳозир чӣ хеле медонед раҳҳо маҳкам, ҳозирашта мо доставка надорем. анаи тараф бинед дӯстони азиз, анаи намудо барои ороиши мӯи сар намиёра, бинед чӣ хеле хушрӯанд. ино нархошон 15 сомон 20 сомон. ино ҳам ҳаст 10 сомонаш ҳаст 5 сомонаш дар фурӯш дар бозор. вале инамин намудуш дигарай иёра, инамин муҳраш нигинашу дигарош дигар хелай. инамине барои ороишоти мӯй чӣ қадar хушрӯ чизо бировардагӣ ҳастанд. ана дар инҷа ҳам бинед чанд намуд дора ино. ҳамин яктаяй чӣ хеле навозӣ гуфтам 10-15 ҳанамқи нархо дора. иё зардошам ҳаст, сафедшам аст рангош, нигинош тозаяй, нигинчои анами Сваровски дора ҳамино. ана бинед анаи болода мажрелиё хушрӯ ҳар намуд кокетко. ана бинед кокеткора ма гуфта будум, варадникора аниқтарш нархшанав гуфтум 30, 40, 50, 70 сомонашам низ ҳаст. ҳозир саршави видео дама шумода дар бораш гап задум, нишон додум. дар ин ҷанаи чӣ хеле мегӯянд брошка, ҳар намуд брошко ҳастай. брошко дӯстони азиз ҳаст 8 сомона, ҳаст 10-15 сомона. иноям интихобуш васеяй, бисёрай, ҳар намудаш ҳаст. ана марҳамат шахсоне ки мехоҳед ягон рӯймол ё шарф ягон чиза оротиед ё ки куртаову кардигану дигар чизора метавонед омада аз анамин намуд брошкаҳо харидорӣ намоед. хеле зебо ҳастанд. такрор мекунам ки вақте ина бо ай наздик мебинед зебогиаш 10 чандай. ана ин намуд браслет меган инора. ана мин намудо ҳастанд, нархошон 10-12 сомон дар фурӯш. имрӯза видеои мо фақат барои анами духтарако, барои бонувони зебои мо шуд. вале бародарони азиз, шумо низ агар тамошо дошта бошед, шумо низ метавонед ба хоҳарони худ, ба ҳамсарон ё ба модарони худ харидорӣ кунед омада. анамин ажрелиёи сафеде ки ҳаст бо гӯштборошон 30 сомонӣ буданд. хулас дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. беҳад миннатдор ҳастам ки бо мо ҳастед, лайкро фаромӯш намекунед. дӯстони меҳрубон, беҳад шуморо дӯст медорам, зеро ки ҳамаи ҳамин пешравии мо бо шарофати шумоай. видеоҳои ояндаи моро интизор бошед. хайр то видеоҳои оянда, хайр то дидор дӯстони азиз.